ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. мошинҳои фурӯшии худро ба ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонанд. касоне мехоҳанд фирмаи худро реклама карданӣ бошанд, бародаро, ҷои реклама холӣ аст. марҳамат, дар ҳамин номеро занг зананд, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза 1000 рубли русӣ, 141 сомони тоҷикӣ мебошад. инак мегузарем ба видеои имрӯза. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. мошини якум Mercedes Sechka объёмный, соли барори 1998, объём мотори 1.8, коробка автомат, бензин, газ, 4 моҳа ҳуҷҷат дорад. бародаро, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратҳош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 50 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 354 600 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. бародаро, телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. дуюм мошин Opel Hatchback, соли барори 1997, объём мотори 1.6, коробка механик, бензин, газ, 4 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин 6 моҳа танировка. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дида истодаин суратоша, бародаро. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 26500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 188 000 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгириш бидай, бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини сеюм ВАЗ 2106, соли барори 2004, объём мотори 1.6, бензин, газ, ҳуҷҷатош тамом шидагиай, торпедаш ай 07 задагиай. бародаро, сидениёй пеш ақиб ай астраҷӣ задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нархи ин мошин 4000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 28 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини чорум Nexi Daewoo, соли барори 1995, объём мотори 1.6, коробка механик, бензин, газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархи ин мошин 13 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 92 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад, бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. панҷум мошин
Lada Priora соли бароришаш 2010 абио мотори 1.6 коробка механик бензини холи яксола ҳуҷҷат дорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Домодедово. нархи мошин 150,000 рубли русӣ мешавад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 21,000 сомонӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини шашум Opel Astra G седан соли бароришаш 2002 абио мотори 1.6 моторш инжектор будай бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Люблино. нархи ин мошин 130,000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 18,000 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошин Opel Hatchback соли бароришаш 1997 абио мотори 1.6 коробка механик бензини холи. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи ин мошин 25,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 177,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошин Jeep Musso соли бароришаш 2000 абио мотор DV3 коробка механик моторш дизелне бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. нархш 32,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 227,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини нӯҳум Nexi Daewoo соли бароришаш 1996 абио мотори 1.6 коробка механик бензин газ яксола ҳуҷҷат дора бародаро. 4 баллони навзадагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 11,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 78,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мошини даҳум
ВАЗ 21014 соли барори 2004 абиё мотори 1.5 коробка механик бензин газ мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи ин мошин 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 106000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.